нақшаи генералии бозсозии ноҳияи Данғара соли 2022 тасдиқ шудааст. бар асоси ин нақша бунёди 129 бинои баландошиёна дар назар аст. ба гуфтаи масъулин, ҳоло таҳияи нақшаи муфассали маҳал дар ҳудуди 200 гектар идома дорад. сохтмонҳо дар ноҳияи Данғара аллакай авҷ гирифтаанд. нақшаи муфассали таҳияи маҳал дар масоҳати 200 гектар аллакай аз ҷониби пажӯҳишгоҳи илмии тадқиқотии Шаҳрвафа рафта истодааст, рафта анҷом додааст. амалисозии он баъди тасдиқи нақшаи муфассал аллакай амалисозии он оғоз мегардад. тибқи нақша, раиси ноҳия мегӯяд ки дар маркази Данғара 10 мактаб бояд сохта шавад. ҳамчунин биноҳои муассисаҳои ноҳиявӣ низ дар ҳамин минтақа бунёд мешаванд. қисме аз ин сохтмонҳо дар паҳлӯи донишгоҳи тиббӣ ҷойгиранд. идеяи сохтмонҳои идораҳои давлатӣ низ дар арафаи анҷомёбист. соли оянда раёсати молия кумитаи андоз биноша ба истифода медиҳад. имсол раёсати маорифи ноҳияро ба истифода медиҳад. маркази тестӣ ба истифода дода мешавад, гозстандарт ба истифода ва ҳоказо. дар инҷа на танҳо истиқомати аст. чанд сол пеш мавзӯи табдили ёфтани Данғара ба маркази вилоят матраҳ шуда буд. он замон мақомот гуфтанд ки нақшаи генералии он дар баррасии ҳукумати Тоҷикистон қарор дорад. акнун ин нақша тасдиқ шудааст ва бояд марҳилаи бозсозӣ оғоз ёбад. аммо раиси ноҳия гуфт ки дар бораи ба шаҳр ва ё маркази вилоят табдили ёфтани Данғара чизе намедонад. яке масъалаи ифтитоҳи телевизион, яке масъалаи кай шаҳр мешавад, ман ягон кор нефтам. дар Данғара беморхонаи ҷумҳуриявӣ, бемористони вилоятии касалиҳои сироятӣ ва донишгоҳи давлатии Данғара ҷойгиранд. донишгоҳи тиббии Хатлон низ дар ҳудуди ин ноҳия фаъолият мекунад. ҳамаи ин муассисаҳо аз соли 2010 ба ин тараф бунёд ва ба истифода дода шудаанд. соли гузашта дар сафари кории президент ба Данғара санги асоси театри ҷумҳуриявӣ гузошта шуд. қарор аст театр дар ҳамин ҷо бунёд шавад. инчунин Данғара дорои минтақаи озоди иқтисодӣ мебошад ки чандин корхонаро фаро мегирад. ҳоло дар ин ноҳия беш аз 180 000 аҳолӣ зиндагӣ мекунад.